ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 35 қонун аз ҷумла қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, дар бораи нишондиҳандаҳо барои ҳисобҳо имзо гузоштанд. қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак дар таҳрири нав қабул гардида ба мақсади ҳифзи арзишҳои асили фарҳанги миллӣ, пешгирии хурофоту таассуб, зиёдаравию исрофкорӣ дар баргузории ҷашну маросим, баланд бардоштани маънавиёт ва сатҳи иҷтимоию иқтисодии мардуми Тоҷикистон, инчунин ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои кӯдак, таълиму донишомӯзӣ, тарбияи кӯдак дар роҳияи инсондӯстӣ, ифтихори ватандорӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва умуми башарӣ равона шуданд. қонунҳои ба имзо расида ба таъмини рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар, баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум, таҳкими суботу оромии ҷомеа ва қонунияту тартибот равона шуданд. қонунҳо дар матбуот нашр карда мешаванд. барномаи ахборо идома медиҳем. истиқлолият дастоварди бузургу беназир барои давлату миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. Аз файзи истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати боровару муваффақи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон ба кишвари рӯ ба рушд табдил ёфт ва дар арсаи байналмилалӣ чун давлати ташаббускор муаррифӣ гардид. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Аҳлиддини Нурулло. миллати бостонию тамаддунофари тоҷик моҳи сентябри соли равон 33-мин баҳори безаволи соҳиби истиқлолии Тоҷикистони муқаддасро дар фазои сулҳу осоиш, дар рӯҳияи фараҳу нишод ва бо дастовардҳои муносиби созандагию бунёдкорӣ истиқбол мегирад. мардуми сарбаланди Тоҷикистон ин марҳилаи муҳими таърихиро бо такя бо хиради азалӣ, бо дарки тамоми масъулияти ватандорию хештаншиносӣ таҳти роҳбарии сарвари оқилу дурандеш пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъин намуда мақому эътибори ин сарзамини аҷдодиро дар арсаи ҷаҳон устувор намуд. дар ин раванд тадбирҳои амалӣ барои ҳифзу ҳимоя ва маърифати мероси гаронбаҳои тамаддуни аҷдодӣ, татбиқи саривақтӣ 4 ҳадафи олӣ, баҳравар сохтани насли наврас аз нури маърифат ва таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинон роҳандозӣ шуд. сиёсати дарҳои боз чун самараи неку пурмаҳсули истиқлолият, ифодакунандаи фарҳанги ҳамзистӣ бо олами имрӯз меҳвари сиёсати хориҷии Тоҷикистонро таҷассум мекунад. ин сиёсат ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардид, натиҷаҳои дилхоҳу назаррас ба бор овард. дар ин замина ҳар сол байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои ҷаҳон табодули мол сурат мегирад. Тоҷикистон бо давлатҳои зиёди олам муносибату ҳамкориҳои самарабахш дар соҳаи сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, ҳарбӣ, техникӣ, амният, илм, фарҳанг, маориф, тандурустӣ, сайёҳӣ ва дигар самтҳо дорад. Тоҷикистон то имрӯз бо зиёда аз 180 кишвари ҷаҳон муносибатҳои дипломатиро ба роҳ мондааст. кишвари мо узви фаъоли созмони милали муттаҳид, созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, иттиҳоди давлатҳои мустақил, созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, созмони ҳамкории Шанхай, созмони ҳамкории исломӣ ва чанд сохторҳои байналмилалию минтақавӣ дигар мебошад. Тоҷикистон аз файзи истиқлолияти давлатӣ ва татбиқи сиёсати муваффақи пешвои миллат чун кишвари ташаббускор дар ҷаҳон муаррифӣ гардид. ҷиҳати таъмини рушди босуботи иқтисодӣ ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум аз ҷониби ҳукумати мамлакат корҳои бузург анҷом дода шуданд. дар ҳамин асос ислоҳоти амиқи иқтисодиву иҷтимоӣ густариш пайдо намуда, таъмини истиқлолияти энергетикӣ, амнияти озуқаворӣ, санъаткунонӣ бо суръати кишвар ва аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ бахшидани кишвар чун ҳадафҳои стратегии сиёсати давлат муайян карда шуданд. бо шарофати истиқлолият ва ташаббусҳои байналмилалӣ ки ба нафъи башарият амалӣ мегардад, Тоҷикистонро дар саросари олам чун давлати ҷонибдори равандҳои ҳамгироии ҷомеаи ҷаҳонӣ, ҳамкориҳои судманду баробарманфиати иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангиву гуманитарӣ ва таъмину таҳқиқи сулҳу субот дар ҳамаи самтҳо миллӣ, минтақавӣ ва глобалӣ мешиносанд. ин ҳама самараи татбиқи воқеии самтҳои стратегӣ ва усулҳои асосии сиёсати хориҷии давлат, ҳифзу таъмини манфиатҳои миллии кишвар, баланд бардоштани обрӯ ва эътибори он дар арсаи байналмилалӣ, фароҳам овардани шароити мусоиди беруна барои
таҳкими истиқлолияти миллӣ ва таъмини рушди устувори кишвар мебошад. истиқлолият ва якпорчагии тоҷикистон арзиши муқаддас барои ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. ин дастовардро бояд шинохт, дӯст дошт ва барои ҳифзу таҳкими он дар раванди ҳассосу печидаи минтақа ва ҷаҳон талош варзид. либос ҷузъи асосии фарҳанги миллӣ буда ба бар намудани он аз худшиносиву худогоҳии ҳар фард дарак медиҳад. занону бонувони тоҷик ба ин ҷузъи ҷудонопазири фарҳанги бою қадимаи миллӣ арҷ гузошта либосҳои миллии тоҷикона ба бар мекунанд. гузориши қамариддин ҳусейнзода. либоси миллӣ як ҷузъи фарҳанги миллат ба шумор меравад. аз сарчашмаҳо аён аст ки тоҷикон ҳамчун миллати саноатӣ, шаҳрдор ва эҷодкор дар офариниши мероси бузурги тамаддуни башарият саҳми босазо гузоштаанд. либоси миллӣ рамзи миллат аст. бонувон бояд бо ифтихори баланд онро ба бар кунанд. рангҳои атлас ки рангҳои тиру камони баҳориро мемонанд, ифодагари тенҷу осоиштагӣ мебошанд. либоси миллӣ як рукни фарҳанги миллати тоҷик ба шумор рафта, дар тӯли қарнҳо зебоияшро гум накардааст ва минбаъд низ гум нахоҳад кард. таърих гувоҳ аст ки зан ва модари тоҷик аз қадиму лаён поздорандаи оину анъанаҳои миллати тоҷик ба шумор рафтааст. мо занон ва духтарони тоҷик бояд саҳму кӯшиши худро дар он гузорем ки ба либосҳои бегона рӯ наоварда либосҳои тоҷики худро зиёдтар ба бар намоем. ман ба гулдухтарони худамон тавсия медиҳам ки биёед либосҳои миллии худро зиёдтар ба бар намуда аз оину анъанаҳои гузаштаи худ бисёртар огаҳ шавем. пӯшидани куртаи атласу адрас набояд либоси мавсимӣ бошад ва ба бар кардани он набояд дар арафа ва давраи баргузории иду ҷашнҳо бошад, балки он бояд либоси рӯзмарраи ҳар зан ва духтари тоҷик бошад. либоси атласу адрас бешак ҳам ба зани роҳбару соҳибкор зебанда асту ҳам ба олиму омӯзгор ва ҳам ба донишҷӯву хонандаи мактаб. таърих гувоҳ аст ки зан ва модари тоҷик дар ҳама давру замон поздори оину анъанаҳои муқаддаси халқу миллат ба шумор мерафт. яке аз нишонаҳои асосӣ ва хоса муаррифгари фарҳангу тамаддуни миллатҳои гуногуни дунё либоси миллии онҳост ва вақте сухан аз либоси миллӣ меравад, ҳатман пеши назар симои занон бо сару либоси хоса пеши назар меояд. маврид ба таъкид аст ки дар баробари ин занону духтарони атласпӯш дар ҷомеа зиёд ба назар мерасанд. модоме ки либоси миллии мо нишон аз фарҳанги мост, бояд фарҳанги миллиро ба ояндагон ба мерос гузорем. дар ноҳияи ёбон корҳои ободонӣ вусъат дода шуда. дар ин замина сокинони ноҳия бо ҷойи кор таъмин мешаванд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи ёвон низ тадбирҳои ободонӣ вусъат дода мешавад. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон ва ҷалби соҳибкорони ватандӯст бунёди иншооти таъиноти гуногун идома дошта, роҳҳои ҳудуди ноҳия мунфарш карда шуданд. соҳибкорон ва шахсони эҳсонкори ноҳия сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакатро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда дар пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ саҳми хешро мегузоранд. дар шаҳраки ёвони ноҳияи ёвон бо иқдоми соҳибкор абдуҷамил сатторзода бунёди бинои истиқоматӣ ва маркази савдо бо диду тарҳи муосир ба нақша гирифта шудааст ки бо мавриди истифода қарор гирифтани он ҷойҳои нави корӣ ташкил мегардад. саҳмгузорӣ дар рушди соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ ба болоравии сатҳи некуаҳволии сокинон таъсири мусбат мерасонад. зебову назаррабо гардонидани кӯчаву маҳал ва ҳиссаи муносиб гузоштан дар корҳои ободонӣ аз ҷумлаи хислатҳои неку ҳамидаи инсонӣ ба ҳисоб меравад. бо дарки ин масъала дар ноҳияи ёвон сокинон корҳои созандагиро вусъат бахшида, иншооти муҳими хоҷагии халқро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯз бунёд менамоянд. дар доираи эълон гардидани соли 2024 чун соли маърифати ҳуқуқӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бо сокинон суҳбату вохӯриҳои судманд анҷом дода мешавад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ضمن بخوری با ساکنان و فعالان ناحیه قبادیان، نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت عدلیه و دیگر شخصان مسئول ابراز داشتند که در روند بنیاد جامعه پیشرفته و عدالت پرور مسئله تشکل معرفت حقوقی شهروندان مهم و اولین درجه می باشد.
баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ яке аз масъалаҳои асосии сиёсати ҳуқуқии мамлакат ба ҳисоб рафта, аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ба ин раванд таваҷҷӯҳи махсус равона шудааст ва дар ин замина як қатор санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ ва барномаҳои давлатӣ қабул гардиданд, аз ҷумла фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сиёсати ҳуқуқӣ ва таъмини тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, қарорҳои ҳукумати мамлакат дар бораи баъзе аз чораҳои беҳтар намудани тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон ва кори ҳуқуқӣ дар ҷумҳурӣ, дар бораи тасдиқи консепсияи миллии тарбия дар ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 амалӣ карда мешаванд. дар замони муосир яке аз нишонаҳои муҳими давлатдорӣ ин доштани рамзҳои муқаддас, алалхусус конститутсия буда, маҳз дар он масъалаҳои муҳимтарини давлатдорӣ ва арзишҳои эътироф намудани башарӣ мустаҳкам мегардад. дар баробари ин муҳимтарин арзишҳои умумибашариро маҳз конститутсия дар худ мустаҳкам менамояд, ки минбаъд дар раванди қабул ва татбиқи қонунҳо дар мадди назар қарор додани онҳо барои субъектҳои ваколатдори давлатӣ ҳатмӣ мебошад. таъкид гардид ки барои бунёди ҷомеаи демократӣ зарур аст ки дар баробари ҳамаи тадбирҳои дигари бунёдкорӣ ҳамагон ҳамчун шаҳрванд ҳуқуқу озодӣ ва вазифаҳояшонро хеле хуб ва дар сатҳи зарурӣ донанд ва аз он самараноку пурмаҳсул истифода намоянд. дар идомаи ҳамин тадбири амалӣ дар ноҳияи Қубодиён сабти асноди ҳолати шаҳрвандии саҳроӣ роҳандозӣ карда шуд, ки дар баробари тавассути нақлиёти махсус муҷаҳҳаз гардонида шуда бо дастгоҳу лавозимоти соҳа ба қайди давлатӣ гирифтани асноди шаҳрвандӣ, ҳамчунин ҳуқуқшиносони давлатӣ, кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва нотариусҳои давлатӣ ба сокинони ноҳияи Қубодиён доир ба масъалаҳои ҳуқуқӣ ба монанди гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, ақди никоҳ, гирифтани нафақа ва дигар масъалаҳои ҳуқуқӣ машварат доданд. тибқи нақшачорабиниҳои Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати адлияи вилояти Хатлон имрӯз дар ноҳияи Қубодиён саҳши сайёр ташриф оварда шудааст. мақсад аз баргузории саҳши сайёр ин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон дар соҳаи ба қайдгирӣ ва гирифтани шаҳодатномаи таваллуд ба тариқи бори аввал, муроҷиат ҳангоми бастани ақди никоҳи навхонадорон ва донистани оғози синни никоҳӣ, ба қайдгирии таваллуди кӯдакони аз 1 сола боло, вафот ва дигар масъалаҳои ҳалталаб муроҷиати шаҳрвандон ба қайд гирифта шуда ва ба саволҳои онҳо аз тарафи кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии Вазорати адлия, идораи нотариалӣ ҷавобҳои аниқ саҳеҳ дода шуда истодааст. тавре масъулон иттилоъ доданд бо мақсади пешбурди корҳои доимӣ дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, гурӯҳи кории таблиғотиву фаҳмонидадиҳӣ аз ҳисоби кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Вазорати адлия ва олимону ҳуқуқшиносон таъсис дода шуда, ҳамин гуна суҳбату вохӯриҳо дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат роҳандозӣ карда мешавад. дар ноҳияи Рашт истироҳатгоҳҳои тобистона ба фаъолият шурӯъ намуданд. дар навбати аввал 50 нафар хонандаи муассисаҳои таълимии ноҳия дар мавзеи хушбоду ҳавои дараи Камароб ба истироҳату фароғат фаро гирифта шуданд. маълумоти бештар дар гузориши Дигули Маҳмуд. лагери истироҳатии тобистонаи кӯдакон ва наврасони ноҳияи Рашт дар мавзеи хушбоду ҳавои дараи Камароб ҷойгир мебошад. дар ин макони истироҳатӣ барои истироҳату фароғати хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва мактаби интернати ҷумҳуриявӣ тамоми шароитҳо муҳайё мебошад то давраи таътили тобистонаи мактабачагон боз ҳам хушугуворо гузаронида шавад. имсол дар се марҳила лагери истироҳат ташкил намудем. марҳилаи якуми он оғоз гардид ки дар он 50 нафар фаро гирифта мешавад. барои истироҳаткунандагон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин макони зебоманзари соҳили дарёи Сорбоғ
در همکاری با شریکان رشد با مقصد فراهم آوردن شرایط زیست و فراغت خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه رشت یک قطار انشاءات زمانوی و زیربناهای علاوه‌ای بنیاد کرده است که همه ساله کودکان و نورسان در موسم تابستان به استراحت جلب کرده می شوند. از جمله خوابگاه داشانه کشاده بر هوا برای 50 جای، تالار مجلسگاه، آشخانه، میدانچه‌های ورزشی برای فوتبال و والیبال و گذراندن دیگر نمودهای ورزشی و فرهنگی مهیا می باشد که در دیگر ناحیه‌های منطقه رشت چنین مکان استراحتی برای استراحت تابستانه کودکان و نورسان عموما وجود ندارد. با گفت مسئولین ساحه معارف ناحیه رشت، موسم استراحتی تابستانه کودکان و نورسان از 3 دور عبارت بوده. در این مکان زیبا منظر دره کمراب سال روان زیاده از 200 نفر خوانندگان فعال صاحب استعداد مؤسسه‌های تعلیمی و مکتب اینترنت شهرک نوآباد استراحت تابستانه خود را می‌گذرانند. در این استراحتگاه موسمی تابستانه دره کمراب جماعت دهات به نام باقی رحیم زاده 10 نفر آموزگاران صاحب استعداد و صاحب اختصاص فنهای علاهیده جلب گردیدند که برابر استراحت آنها به خوانندگان مشغولیت‌های علاوه‌ای می‌گذرانند تا ملکه دانش و استعداد طالب علمان، مهارت و لیاقت شعرخوانی و دیگر فنهای تعلیمی باز هم بلند برداشته شود. با مقصد باز هم جلب بیشتر خوانندگان به استراحت تابستانه در نزد یک قطار مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه ناحیه رشت تشکیل لگرهای نزد مکتبی پیش بینی شده است که روزهای نزدیک به فعالیت شروع می‌کنند. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. با گردش کشاورزی وارد نمودن زمین‌های بیکار خوابیده امکان داد که امسال کشاورزان در دهات اسنبوی ناحیه رودکی در 150 گکتار زمین غله‌دانه و پالزی کشت نموده حاصلی فراوان به دست آورند. موضوع را گلچهره ستار ادامه می‌دهد. در شرایطی که زمین‌های کارم آبی در جمهوری همگی 471,597 گکتار را تشکیل می‌دهد و به سری هر یک نفر همگی 5 سوتیخ زمین کارم آبی راست می‌آید. با گردش کشاورزی وارد نمودن 1 گکتار زمین تشنه‌لب از جانب مسئولین ساحه ناگزیر است، زیرا از هر وقت دیده امروز طلبات به محصولات با صفت وطنی بیشتر است. با آبیاری شدن 150 گکتار زمین در موضع اسنبوی که 10 سالها این جانب از گردش کشاورزی بیرون مانده بودند، امسال خواجگیداران توانستند که غله‌دانگی و در زیر پلیونکا پالزی کشت نموده از ثمر مهنت حاصل دلخواه به دست آورند. در جماعت دهات اسنبوی ناحیه رودکی 2772 گکتار زمین کارم و 602 گکتار زمین کارم آبی موجود است که به سهامداران 394 خواجگی دهقانی برای استفاده ثمرناک و عاقلانه وابسته گردیده است. جماعت اسنبوی یکی از دوردستترین جماعت ناحیه رودکی به حساب می رود. چخیلی که شما شاهد هستید در نتیجه مبلغ گذاری و تعمیر پایگاه آبکشی 150 گکتار زمین آبیاری کرده شده به گردش کشاورزی وارد کرده شد. دهقانان اصیل این موضع که 394 عدد خانه دهقانی کار و فعالیت میبرند، البته زراعت‌های تر و تازه پرورش کردند و بازار پایتخت و بازار جمهوری با پالزی‌ها و دیگر سبزیجات و زراعت‌ها تامین می‌نمایند. دستور سپارشی اساسگار صلح وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری اسلامی محترم امامعلی رحمان رو سرمشق کار خود نموده. نیت داریم که در این موضع با مبلغ گذاری الواگی میدان 700 گکتار زمین رو آبیاری نماییم. امسال خواجگیداران برای تجربه در زمین‌های آبیاری شده زیر پلیونکا پالزی کاریدند و ثمر مهنتشان برآور گردید. در شرایط دهات مردم به قدر هر وجب زمین کارم رسیده با مصلحت متخصصان ساحه و دلگرمی بی اندازه پای کشت و کار و آبادی روزگار خود و تامین بازارهای داخلی زحمت میکشند. در زمین‌های از
аз ғала озод шуда аллакай кишти такрории полезию лубиёгӣ ва дар соҳили дарёи кофарниҳон дар 100 гектар замин кишти такрории шолӣ бароҳ монда шудааст. дар дигар деҳоти ноҳия низ мардум зироати гуногунро кишт карда барои ҷамъоварии ҳосили картошкаю ғала омодагӣ мебинанд. имсол мо дар майдони 8 гектар пахта киш кардем ки ҳозир нашунамуш хеле хуб аст, шонабандӣ аст. фикр мекунам мо ҳосили 30-35 сентинери интизор ҳастем. ғайр аз ин дар хоҷагӣ кишти макаи дон 3 гектар, лаблабӯи хӯроки чорво, хӯроки алафҳои бисёрсола барои замистонгузарии чорво, чунки дар хоҷагӣ 150 сар чорвои калони шохдор нигоҳ дошта мешавад, 350 сар моли майда. ғайр аз ин 47 гектар гандум аст, 37 гектар ҷав аст, 17 гектар боғ аст. хоҷагӣ яке аз хоҷагиҳои бисёрсоҳа ба ҳисоб меравад. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии фирдавсӣ аз кишти пунбадона бо истифодаи тухмиҳои босифат ҳамасола манфиати хуби иқтисодӣ ба даст меоранду омили фаровонҳосилиро дар риояи меъёрҳои дурусти агротехникаи парвариш медонанд. пеш аз ҳама аз шудгори босифат, баъдан тухмиҳои босифат, баъдан додани озуқаи беҳтарин. аллакай мо 200 килограмми карбамид озуқа додем, дар рӯзҳои наздик озуқаи дуюмро метиҳем. пахта ин як маҳсулоти фоидаовар аст. пеш аз ҳама мардуми деҳот ба кор таъмин мешаванд. якум. дуюм, коркарди хуб, ҳосили дилхоб ба даст овардан. барои корхонаҳои саноатӣ ин ҷои корӣ аст. маҳсулот истеҳсол мешавад, дастархони мардум бой мешавад. барои хоҷагидорони асил пайдо кардани тухмии босифат мушкиле надорад, зеро бо доштани таҷрибаи кофии кишоварзӣ имкони заминаи истеҳсолаш фарох аст. аз тухмиҳое ки худи мо мехарем ҳамина кор кардем барои ғалладонагӣ ё макка, ҳама ина дар ҳаминҷа дастгоҳҳои махсус дорем ки тухми тоза кунак, тухми ҷудо кунак, ба ҳамуно истифода бурда тухми худиро истифода мебарем дар ҳамин хоҷагӣ. иқлими мусоид барои кишоварзон имкон медиҳад ки бо истифодаи босамари ҳар қитъа замини ҳосилхези диёр дар фаровонии бозор таъмини ашёи хом барои корхонаҳои саноатӣ ва ҷойҳои кории наву коркарди ниҳоии маҳсулот саҳмгузор бошанд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи тилотии ахбор хотима меёбад. хайр саломат бошед.